Салом алейкум халқ, салом ба кулли халқи тоҷик. Бародаро бисёртон медонед ки ман дар бисёр видеоам фаҳмонда будам то што чихе тоҷикои худмон, яъне бародарои худмон хулоса ба не толика праваи пластикови международни, ҳатто ба праваи коғазӣ ламинат чихеле ки пеш буд, ба ҳами даже кор кардистанд. имрӯз ҳами бародармон қатӣ камтарак вақт ёфтем, рости габи ага як ҳафта шуд даже видеоам напаруфтадем айдами кору борои шахсии худмон. хулоса ҳами рӯз як вақт ҷудо кардем ки як камтарак ҳами видеора снимат кунем. бародармон муҳаммад тоҷики худмон ирӯз насиб карда боша ҳами бародар қатӣ нашоти ҳами темо як камтар суҳбат мекунем ки чихе и бародар хулоса ба праваи коғазӣ кор кардистай то што гаёғам метиянша. муҳаммадҷон просто фаҳмон то што чихе ба праваи коғазӣ и чихе шуд ки то што ту вообще корра сар кардию то што Яндекс.Тра қабул кард вообще. Салом алейкум. 2 сол мешава ба нами правои бобогӣ ҳай кардистам, фақат такси заистам. Правои бобогӣ гаи меқапам мегум уде дасталас тамом. Инам қагаб мезанам. 2 сола ина кор кардистам, гидам гаштестам, ягон проблема нест. Меган гаи меқапа решат мекуна, наи гап хабар бисёр, ягон гап хабар нест. Гаи чанд бор қапид, мега такси, мегум ҳичи документора меташ сива пути. хулоса даже агар гаётара манам кунан, мисол барои права то што коғазия ягон претензия надора. Мебина ира техпаспорти мошина мебина. Ина боя бори дига бародаро правош коғазӣ нарушени надори, марои сафед шомади. хоб фаҳмо. мақсади гап ки ягон проблема нест, на ягон гаи ғам метия, на ягон чиз дига. Сами главни права дора, на сташа ягон кас нигоҳ мекуна, на ягон чизи дигаша. Бале. баъд вообще и вақте ки ту кор даромадӣ, мақсад ба и права дар у вақт фарқ надошт. ход тоҷик, ход узбек ё дигар миллато дар у шаву рӯз ҳама кор мекарданд ба Яндекс такси. то што вообще не ки рост. бародаро як чиз гано гуфта намуна, вақте ки ман хидмам нав омада будам, рости гап буд ҳами гап. нашоти хали кор набуд то што праваи расистски гирӣ ё ки ягон хали вообще нашоти ин мавзӯъ ягон проблемарам набуд. чихеле ки гуфтам права дори Яндекс мегирифт без проблема оформид мекард, мисол регистратсия мекард, кор мекарди через таксапарк. а вақтҳои охир намедонам сабаби чӣ шидагиай ба гуфти мисол бисёри бародаро ки ай ҳами ман намедонам и аниқ ё кадом тоҷик ё узбек, хулоса одаме ки худаш мисол гражданини Российской Федерация набудагиай, авария кардагиай, соати кори бисёр кор мекарданд, кам хоб мекарданд. Як ана баъд авария бисёр шуд. ами соли 2019 авария бисёр шуд. кадоми авария да меғалтид мебинам праваи нерусский. ана Яндекс решат кард ки правои иностранца убрат кунад. якуми август правои тоҷикиро манъ кард, касе кор мекард, кор мекунад далши. баъди и уже ҳамаро манъ кард, дигар одами иностранца намегира. вообще регистрация намегзара. Не. қабул намекуна правота программа. фаҳмо. автоматически. мақсади гап ки кадом бародарои тоҷике ки пеша ҳами фармоне ки Яндекс буровард, ба фикри ман ҳамхе буд. 1 август аввал гап буд ки то што мешава касе успед кард, оформид кард. Нама то ҳозирам профилим ба правои хидмат хай стажим уже қариб 6 сол, ирӯз пага 7 сол мешава. кор кардистам. гаи ягон кас да иҷа маддӣ вообще гуфтани гап нестай. иҷа да фақат ҳами гаиай тамом маддӣ мо надидаем то ҳол да иҷа дидагӣ нестем. намедонем кияй чияй. ягон гап хабари зиёд нест. гаи ман мекунад, нарушай надори, документҳо туғри, роҳи сафедай. хулоса муҳаммадҷон бародарое ки даже допустим агар ами и област да кор кунанд, агар праваи тоҷикӣ дошта бошанд, стажам надошта бошанд, мисол бародарое ҳастай ки 1 сол стаж доранд, допустим 1 сол шудагия ки правашона гирифтаганд, ба гуфти ту ҳами бародаро да ҳамиҷа метавонанд ба праваи тоҷикӣ пластиковӣ стаж 1 сол мошин гиранд, кор кунанд. метавонанд фақат ба одамои шинос, ба профилои чужой. яъне бародаро ҳозир таксапарко ами дангал гап занам, таксапарко худшон ами ба шарти ки зангшон занем фаҳмоне ки то што майна права дорум, стажам камай,
ва ё хичон мегиран шумо да даже без стаж мегиран ба профили чужой гаирам шуморо аман кунад гаи даже ӯ стажи шуморо намебина ход агар мошини шумо апклейни боша полностью мисол убера яндекса чизе задагӣ боша набоша ҳамин документотона проверка мекунанд хулоса права дошта бошен тамом шумо да ягон кас ягон гапи зиёдтирам намега на лицензия мепурсандтона на ҳичи нест хулоса ҳамин сами главни права дорӣ мошинат страховка дорад дига ягон проблема нест ред як солда як бор меша моҳи январда як солда як бор меша ҳамура бо аккурат набигзаре барай ба пешиш вананда мекунад хулоса охирои солда як саршави солда моҳи январда солда як бор на ӯ сол шуда буд соли гузашта шуда буд ман кадан пурсидан такси не мошини хидмат мошин ба номи хидмат такси нестам хонам рафтистам кор дорум роҳи сафед ҳайкра ягон гап хабари зиёдӣ набуд меган хай бачако бисёр меган ӯ хене ки ҳар одамам минени хича лишна мара худо ба шукр гаи ягон лишни вопрос додагӣ нест не ки на самом деле гап аст ман барои ки ман худам бисёр тамошо мекунам москвада ҷиҳати проверка сахти сахт дигар регионода москвада сахти сахт питерда камутум ҳастай проверка дигар регионода вообще хали нашоти то что ред мекунанд ғам метиҳанд на он қадар гуфти гапҳои вазбӣ нест ки мақсад халқа ғам тиҳанду азоб тиҳанд хулосаи гап ки бародаро кадомит ки праваи тоҷикӣ без стаж дорен ягон проблема нест дори правилара мефаҳмем арамад номери телефон одам меовем региони хи монда бош мебарем таксопарк мошин меовем метиҳемад профили туй мекунем як соат пасаш метавонӣ кору буроем арамад ба пеш дальши кора давом тиҳем рости гап амирӯз гуфтем ҳамин масъала да як камтарак суҳбат кунем хулоса ки ҳаст барои чи ки шахсан ман фикр мекунам чем да ягон ҷои дига кор кардан рисковат кардан ай гаи ба ҷо шудан ай мадӣ ба ҷо шудан то што мошини лицензия надора ба профили чужой да дигар ҷоам агар кор кунӣ мисол жолтая полоса қати натони рафта ман медонам ситуатсия ки ман ҳамди се бародаром ҳастанд мисол кентои хидм ҳастанд ҳамон москвада меган заказа мегирем мисол мерем пассажира бор мекунем мерем дуюм полоса қати сеюм полоса холӣ ай пассажир меган нагла мега ки буро сеюм полоса қати ай ки ё меган ки хай мо ҳам хе ба чужой кор мекунем ва ё намефаҳманд хали гапа ман ки мегам мефурӯям мера а шумо представед кине ки клиента уже рафте гирифте уже қариб 5-6 километр рафтаген вай да байни ра мефурӯя на сум метиҳа на ягон чизи дигар хулоса ки бародаро дар ҷое бошен набошен мақсад ҳам қаша бидонем ки ҳамин регионда 100% бе ягон проблема кор карда мешавад ҳаматон да барори кор гуфти гапҳо тона эҳтиёт кунед ягон савол ши дар комментария бинависен дастгирӣ мекунем мушкилора осон мекунем паҳнотон ба худо